кранҳои борбардор нест ба таҳти назорату масъулияти ҳамин хадамоте ки ман гуфтам хадамоти назорати бехатарии корҳо дар санаду прокурорӣ тааллуқ дорад, лекин мутахассисони моро низ ҳангоми зарурат онҳо барои шомил намудан ба ҳайати комиссияи тафтиши ҳодисаҳои нохуш ҷалб менамоянд. дар ин ҷо дар ин масъала аллакай ин масъала ва хулосаи хадамоти назорати давлати бехатарӣ дар корҳо дар санад ва прокурорӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пешниҳод карда шуда буд ва дар ин ҷо асосан дар аксари мавридҳо ҳодисаҳои нохуш дар истеҳсол бинобар риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ аз ҷониби худи кормандон ё бемасъулиятӣ ё камамиятии онҳо аст ё надонистани талаботи қоидаҳои бехатарӣ мебошад. Чунки ин лифти саноатӣ аст, дар ин масъала шумо метавонед бевосита ба ҳамон хадамот муроҷиат намоед, чунки хулосаи расмӣ масъули хулосаи расмӣ ҳамон хадамот аст.